ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шерои нар. Имрӯз 5 майи соли 2024 мо навор кардем баҳри шумо. Навори аддушӣ мегзара. Ҳатман моро пайгирӣ кунем бародаро. Opel мондагем ВАЗ 2107, ВАЗ 2114, ВАЗ 21099, Opel Astra F, Astra G Plus машинои девонагӣ бад мондагем. хости подписчиквай. Агар бихоҳед шумо мислиам бародаро мошинтона, яъне ки агар хона замин фарқ надора, барои реклама гузоштан, марҳамат, ҳамин номерои WhatsApp, Telegram моҳай метавонед ки ба мо муроҷиат кунем бародаро. Сараввал дар ҳамаи видеои ма лайка мезанем, подписатсияро зер мекунем бародаро, ва зангуларо зер мекунем. Инак видеомона мо сар мекунем, тамошо мекунем. шерои нар. Мегзарем ба эълони яками имрӯзамон. Эълони якамон ВАЗ 2115 ки солиш 2004 бародаро, нархша 15000 сомонӣ мега. Ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамош 909 520007 метавонед ки занг бизанед. Кузовш седан, объем моторш 1.6, пробегш 11693 пробег дорад, коробкаш механика. Мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад мега. Мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллон пачка, баковой гарантия, баковой граната, паро лупа дора. Дар галогено синон, аккумулятор нав, ҷатош бучидагай. Яъне ки ин мошин срочна бад савдо кадан дар кора мега. Пул дар кор даст. Состояние хахтон дидестем бардорҷоно. Состояние бад нест. Оинаи пешам хушвак тоза, мойка чотки кайгай. Дар талаботи худшам ин мошин ҷавобгӯй бардора. Марҳамат, касе ки жилан дошта боша зангш бизанед. Инак мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон. Эълони дуюмон ВАЗ 2107, солаш 1986 бародаро. Ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Мошин тозаи вуроди. Рақамошро номондем 919 260694, нархша 11990, яъне ки 12000 сомон мега. Бензин плюс газай, кузовш седан, объем моторш 0.4. Вообще кам расход, пробегш 31771 пробег дора, коробкаш механика. Ассалому алайкум гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора. Мотор, коробка задни мост, аккумулятор, баллон ҳамаш 100% газ, бензин ҳардуш кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дора бардоро. Мошине ки состояние соз боша, нақс надошта боша бардоро, хуб брава, фарқ надора бардоро. Мошини хуб, метавонед ки шумо занг бизанед, рафта гиред. пусидагӣ надора. камтар маляр кор дошта будааст. Тамом, нахадо аст. эълони сеюмон мегзарем шерои нар. эълони сеюмон ВАЗ 21099 дар шаҳри Душанбе қарор дорад ин мошини мо. нархша 16000 сомонӣ мега. Бензин плюс газай, объем моторш 1.5, кузов седан бардорад, коробкаш механика, дароншам тоза аст. Ҷакай мохча селф кадааст. Мошин ручной сборкай, электропакет, монитор, Android дора мониторш, старт-стоп, обогрев, сидельни, каждый салон, номерош подарка, баллонош 80%, документош 2 моҳ дига ҳаста мега. Моторшам ручной сборка кагай, карбюратори нива. Нафаҳмидам ба хато чие. эълони чорумон. бахши зиёда ишма ягон хато кар бошум боз. ВАЗ 2110, солш 2004 бародаро, дар шаҳри Хуҷанд. нархш 19000 сомон мега. холи бензинай, кузовш седанай, объем моторш 1.5 шерои нар. пробегш 17895 пробег дорад, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош солонаш ҳаст. бензини холӣ, мотор аҷоиб, дуд намекуна, масла намехӯра, об намеҷӯша. ду дари пеш электропакетай дар центр замок. печкаш гармӣ, хунукӣ мекуна, яъне электрикӣ ҳама ҷош кор мекуна. антифлис, яъне ба фикрам антифлис масла алишкадагӣ полоборот заводид мешавад.
اینا برادرجونو واز 21/10/2004 19,000 سومانی میگه در شهر خوجند. مردم خوجند با پیش ماشینای خوب دام خوجند برادر. میگذریم با اعلان پنجمی امروزمون. اعلان پنجمون واز 21/14 امروز واز بارون که اگیم واز شپاگ یعنی سالش 2004 در شهر شنبه قرار داره. نمرش 0007 آخرش нархш 13500 сомонӣ бензин плюс газай бардору кузовш хеҷибек аби моторш 1.6 коробкаш механика мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дора. мотор коробка садовои ҳамаш чотка яъне ки 100% мега балнош 70%. 3 моҳ ҳуҷҷат дора бо болои ҳамаи ин. барзами ҳамиқа нархш арзон буданаш шероинар бо 3 моҳаи дига ҳуҷҷат доштааст. дар шаҳри душанбе солшам кӯҳна нестай 2004 марҳамат ҷалантона бинем бардора ҳатман. ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем. дар комментария илтимос кардам вектора навор куна ка мо барои шумо вектора навор мекунем. навор кардем ина чизе ки кадом мошине ки шумода мақбул боша агар дар комментария бинависед. Opel Vectra A солиш 1993 бардора дар ноҳияи Конибудон қарор дора. нархша 27000 сомонӣ мега бензин плюс газай кузовш седан бардора. аби моторш 1.6 пробегш 17406 пробег дора. коробкаш механика срочно фурӯштаи техсмотор нав утилизатсия нав балоно нав 100% мондагӣ мотор маслан нав кадагӣ коробка маслан нав ҳамаш нав кадагӣ аз бензин кор мекунад. дар ҳолати беҳтарин вектора қарор дорад. салон тоза кузовш ягон кораш нест. бисёр арзон намешавад. ҳамаш 100% бардор. ба эълони ҳафтами имрӯзамон мегзарем. дӯстони азиз подписчикои муҳтарам Opel Astra G солиш 1999 ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. рақамош 004 04 52 57 нархаш 48000 сомонӣ мега бензин плюс газай кузовш седан аби моторш 1.6 пробегаш 534830 пробег доштааст. коробкаш робот нашоти мошин метавонед ки занг занед мега мошина ҳолаш созай бардоро эҳтиромона хоҳиш одамое ки харидор нестай илтимос зангшон назанед мода ҳам хеле гуфтам. ина мақултон боша агар бардоро Opel Astra G марҳамат. ба эълони ҳаштами имрӯзамон мегзарем. эълони ҳаштамон Opel Astra F ки солиш 1995 ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 33500 сомонӣ мега бензин плюс газай кузовш хеҷибек хехшам хеҷибекай аби моторш 1.6 пробегш 10045 пробег доштааст. коробкаш автоматика бардоро хеҷибек автоматика мошинча аккумулятор нав балон 80% мотор плюс коробкаш 100% фақат нарушка кор дора. варианти алишира мега мебинем. марҳамат агар ягон мошини дига дошта бошед аз хитон иловагӣ боз барои алиш кардан бо болои сум метиҳен хулас чихел мекунем бардоро марҳамат ҷелани хитона хитон бинед. мақултон боша солиш 1995 марҳамат занг занед рафта мошинаи сайршама бигирен. дӯстони азиз подписчикони муҳтарам агар ҳамин навори мо ба шумо маъқул шуда боша ҳатман дар ин навори мо лайк подписия фаромӯш намекунем. мисли ҳамин инсоное ки мошинотонро дар реклама гузоштанӣ бошанд агар ҳамин рақамҳои мо ҳай WhatsApp Telegram ҳастай метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. шароинат мезанем як бор дига лайк подписияро фаромӯш намекунем. қати зангула ва аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар мешем. то наворҳои оянда.